ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ама каса бардурои азиз хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кунед ки дар имрӯза навор ма дар чӣ рӯй кардагем ва чира чақчақ мекунем. Дар имрӯза навор замин мошин рӯй кардагӣ неста не ки як бародар ай Тоҷикистон тарафи Россия одам мебара ба мошинаш. Оз дар ин видео гапш мезанам. хонаҳои заминӣ арзон астай дар ноҳияи Данғара, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. квартирои арзонак астай дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе ва шаҳри Душанбе 7 километр, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Кӯлоб ва шаҳри Исфара. қизиқи видео ҳамия ки як дукомната квартира 65000 сомонияй. бовар накунӣ видеоро то охиша тамошо кун мефаҳмӣ ки квартира дар куҷояй. квартира дукомната 65000 сомон ва дигар чизои арзонам рӯй кардагам. видеои имрӯзаро таксария биланд монед то охирша тамошо кунед. агар ягон кас хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дорен дар номерои ватсапи ма бинависен, ман реклама мекунам. ҳамун як дона лайки бепала ба ягон сланси кандагӣ бизанен. касе дар канали мо меҳмонен форатон ки ягон рӯз замин, хона, квартирои арзон ҳами канали ма бақаб кунен. каналда че хунам кнопкаи подписатсияро баҷиқен шерои нар. ана ки мерим осуста. дӯстони азиз, пешай навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метам. грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нарх бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонош аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, бачаи ачкидор навора сар кард. аки шери нар ба қизиқиси гӯш ки як квартираи арзони хокисия рӯй кардагиан мада ҷошам ҷои беҳтарине, наршам гарени арзон гуфтесай. бо диққат гӯш кунен, вариантҳои беҳтарине ки квартира афши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ, радиостансия мегуфтиянаш. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 56 квадратни метр, ремонти квартира навай, овсвеч мега ҳастай, уҷатош 100%. нарша бардурои азизам 235000 сомонӣ мега. агар ай номи канали Сауду Тиҷи гап занен, шумода арзон мекуна. духонага якум этаж, ноҳияи Рӯдакӣ, 235000 сомон. агар мошинои 2011 боло боша, метавонен ки болои сум битен, инами квартира фасона бихарен. ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтарам алиш мекадай. маълумотша дар бар экран навистагим, харидоро занг бизанен. бачаёча хаста набошӣ, мегзарем ба дим эълони имрӯза. бо диққат ҳами эълона гӯш кунене ки эълони хубае. дӯстони азизам, як бародар ай Тоҷикистон, ай Қимсангир, Калхозобод, Қирған, Душанбе, Хуҷанд одам мебарад тарафи Россия, Узбекистон, Самарқанд, Қазоқистон. мошиношон мошинои беҳтаринай. фақат граница берун одам мебурдай. ай Россиярам одам меёра. бардурои азиз, ай Россия тарафи Тоҷикистон одам меёра. нархи навош бардурои азизам бо маслиҳатай занг бизанед. мисол ай номи канали Сауду Тиҷи гап занед, шумода арзон мекуна. мошиношон мошинои беҳтарине. дӯстони азиз, занг бизанен, граница кататса бирен. бачаҳои шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Данғара, Восе, Кӯлоб, бардурои азизам, ина як хонаи арзони дига барои шуморо реклама мекунам. бо диққат не ки гӯш кунен, лайка фаромӯш накунен. бардурои азизам, хонаи афши қарор дорад дар ноҳияи Данғара, қишлоқи Булёни Поён, чораҳаи Қирған, Душанбе. ҷои зур дайне ки 9 сотиқ заминда 3 дархона қатъи кайлдорш кардагӣ, обши 3 дархона дора, як хонаш ремонт дора, 2 хонаи дигар шпаклёвкаш кардагие мега. овсвеч ҳастай, уҷатош 100%, гирди хона маҳкам, ошхона, баня, ҳоҷатхона оғил доштай. як мошин дулан шебен овардагияй. нарша бардурои азизам 106000 сомонӣ мега, арзон мешава. агар мошинои Астраҷи караван мисол агар боша, болои сумам битен мешава гуфтагияй. нархи зурайне ки эй сум мешид, ҳози хида мехаридамаш.
видеои пешнара комментарияш аҳамият додум, гуфтанд ки хонаи замини аз шаҳри Душанбе арзонтар бимон. гап нест бардурои азиз, ин ҳама як хонаи арзона барои шуморо реклама мекунам. Бо диққат гӯш кунен. ҳамин хонара ма дарои кардагиан айноми канали Саудотиҷи гап занен шумода арзон мекуна. Хонаи фичи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Гранзавод, наздикии гимназияи Нуриддин. 3 сотиқ заминда 6 дар хона кардагӣ, 3 хонаш ремонт дорад, 3 хонаи дигараш ремонт надора. Баня ҳоҷатхона дар дурун шай, берун дам баня ҳоҷатхона доштай. Ову свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатҳо 100% гирди хона маҳкам, подвалам ним дора. Нарша бардурои азизам ана 600 000 сомонӣ. Харидори аниқ агар занг бизана арзон мешава. Бо дӯстони азизам, хонаи фасони хушрӯайне ки занг бизанен, хонаро ҳозир бихарен. шерина райкор омадагиам гарданат бефараш видео таксера дар тай сарат мон. Видеора то охша тамошо шеринаро чизои арзон гарани бисёрай. дӯстони азизам, ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, 7 километр пеши мактаби 71. Дом 5 этажа. Духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. Хона ремонт дора мега, овсоич ҳаст, ҳуҷҷатҳо 100%. Нарша бардурои азизам 235 000 сомонӣ мега. Харидори аниқ боша арзон мешава. шаҳри Душанбе бардурои азиз 7 километр пеши мактаби 71. 235 000 сомон гуфти саиш арзон мешава. агар дуконата квартира дар шаҳри ваҳдатам боша, алиш мекадай. маълумотша дар бар экран навистагим, занг бизанен, ё алиш кунен ё бихарен квартирара. дар видеои пешна бардоро навистарданд ки квартираи арзон аз шаҳри ваҳдат шава арзон. гап нест бардурои азиз, ина квартира фичи қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, роҳатида будай, пеши ресторани Алмос. дом 4 этажа, духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр. квартира ремонт дора, овсвеч мега ҳасте, ҳуҷҷатҳо 100%. дӯстони азизам, ҳамин квартире ки дидесен вақти фурӯхтан ҳамаи чизош қатъия, мисол ҳамаи чизош места. нархиш 235 000 сомонӣ. харидори аниқ боша арзон мешава. бешухи нархи зур будаи ҳамаи чизош қатъӣ. 235 000 сомон, шаҳри ваҳдат, духонага 1 этаж. дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳарди номерош ватсап дорад, занг зада маслиҳат кунен. дӯстони азиз, ҳафтум эълон дом омадем. як квартираи фасони хушӯра реклама мекунем. бо диққат гӯш кунен. квартираи фасони хушӯ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Борбад, 9 микрорайон. духонагай неки сехонагаш кардагиян дар 3 этаж қарор дора, 47 аз 10 квадратай. ремонти хона замонавӣ кардагия, ремонти ба дараҷаи олишай, овсвеч мега ҳаста, ҳуҷҷатҳош 100%. вақти фурӯхтан кондисионер, стиральни машина, термозаш места. нарша бардурои азизам гӯш кунен. нархиш 206 000 сомонӣ. агар харидори аниқ бошен, бо арзон мешава. бешухи нархи зур. бачаҳои шаҳри Кӯлоб квартирара ай даст натен. ҳозир занг бизанен, бихарен шаҳр. бардурои азизам, хаста набошен, зиқ нашида бошен. бачаи ачкидор навора давом мета. мегзарем ба як квартираи арзони дига. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исфара. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр, райони Шуроб да будай. шаҳри Исфара, райони Шуроб гуфтагиай. домои пешина квартирара бардурои азизам ремонташ миёна бигем мешава. соҳиби квартира маълумот додагия ки дом 4 этажа, квартира дар 2 этаж қарор дорад. нарша бардурои азизам 65 000 сомонӣ мега. агар харидори аниқ бошен, арзон мекадай. нархи зур неки. духонага 4 этаж, 65 000 сомон, шаҳри Исфара. номерои телефонаш номерои Тоҷикистон. касе харидори аниқ бошен, ба зангш бизанен. шерӯи нар, шерӯи нар, апашко, модаро, хоҳаро, додаро, раҳмат барои дастгиритон. акӣ ба навори хонаҳои фурӯши имрӯза, аз куҷое ки хона, аз куҷое ки квартира, аз куҷое ки чӣ буд, бо як видеои дига буд, мисол ана одам мебарам меораку мошин қати граница, аз куҷое камхели видеорӯӣ кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нарх навоша гуфтам.
хай фикр мекунем ки хая нархҳои зур буд агар маъқул шид нашид шерина рака барои дастгирӣ кардани мо нем поёнда кнопкаи лайкаи кӯ хеле лайка медонед хайнам лайка басланси бизанед. касе дар канали мо меҳмонем бардорои азиз бисёр подписатсия кардагӣ нестен канали мада канал да подписатсия кунен шероинар касе ки подписатсия кардагӣ нест нем поёнда кнопкаи подписатсия номра биҷиқен зангулача мебарад зангулачара дар бологиш монен вақти мо видеои нава дар канал модем сразу шумода сообщение мерава яъне ки уведомление мерава шумо метавонед ки ана бидроена видеои нави мара тамошо кунед. ай видеои тамошо кардагӣ мо чӣ фоида мебинем хаяк ягон рӯз хона замин мошин квартира ягон рӯз мисол маъқултон мешава ай ҳами канали мо иншоалло ки мехарена ва дар ҳаққи мо дуои нек мекунед. зинда бошем бардорои азиз хай гапа бисёр намекунем то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен дар ҳаққи канали Сауду ТЖ дуогӯ бошен шероинар дар ҳаққи ана соҳибшам дуогӯ бошен яъне ки ба чаячкидор да ак зинда бошене. ва ҷа як гапи дига касе то охири видео рақатима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 звездара бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. раҳмат барои дастгиритон. суни азиз ягон чӣ фурӯшӣ дошта бошен дар номераи ватсап ма бинависен. хаяка.